Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ба ҳамаатон рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Бароятон рӯзи пурфайзу бобаракат хоҳонам. Фарзандони калониамро ба мактаб гуселонидам ва ҳоло бошад Ҳасан Ҳусейнро ба детсад бурда истодам. Канал на колокольчик станет. Всем пока. На колокольчик. Всем много что было. Всем пока. Тамошобинони азиз, ана фарзандонро ҳамашонро гуселонидам. Ҳоло бошад Маликахон аз хоб бедор шуд. Барои Малика субҳона тайёр мекунам. Так вот. Тамошобинони азиз, дар инҷо барои обед пюре мепазам ва вермишел гречневый бо фрикаделка. Акнун мурч медозем. Ман боварӣ дорам ки ҳамаатон метавонед фрикаделки тайёр кардан. Хайр, лекин ман тарзи тайёр кардани худамро нишон дода истодам. Худам чӣ гуна тайёр мекунам. Ҳозир хуб омехта мекунем ва баъдан ба фарш медозем. Хоҳарони азиз, ана пиёз ана мин гуна бояд шавад. Пештар ман пиёзро аз тёрка метарошидам. Баъд дар баъзе ҳолатҳо бошад ана ҳамин хел реза мекунам. Ҳозир об меҷӯшад ва аз анами лапшаи гречневӣ медозем. Ман худам бениҳоят ҳамин лапшаро дӯст медорам. Бароям беҳад писанд омад. Аз писёрка харидорӣ кардаги будам. лапшаро мешиканам, майда мекунам, то ки барои хӯрдани бачаҳо осонтар шавад. дар инҷо бошад фрикаделка бирён шуда истодааст. Як маротиба аз ду тараф бирён мекунам. Ана тамошобино, фрикаделкаҳо қариб тайёр шуд. Ана обеди мо тайёр шуд. Инро барои Малика бардоштам. ҳоло фарзандонам наомаданд. дар инҷо ба шумо мехостам як рецепти бо помидор ва лаблабӯи сурх. Ана ҳамин зверобойро модарам тайёр кардан. маззаш аҷоиб, дӯстони азиз. Метавонед бо ҳамин рецепт тайёр кунед. ҳам рангашро бинед. монанди шакароби ҳамин тоҷикии худамо мешавад. беҳад болаззат мешавад. рангаш монанди варенье аст, лекин маззаш беҳад болаззат. лаблабу, болгарии сурх ва помидор. ҳоло бошад як намуд выпечка тайёр мекунем. хамири мо дрожжевой аст ва барои начинкааш смородиновый варенье истифода мебарем. زندگی بیداری است یا خواب رویا،
زندگی هستی یا پنداری بودن زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی زندگی اندیشه امروز و فردا یا که فکری زندمانی یا نمانی من ندانم زندگی چیست این سوالی که ورا صدها جواب модарони азиз, барои шумо боз як мотиватсия. Ҳамин рӯз полкаи маликарута бидилам карда тах кардам чизҳояшро, либосҳояшро. Дар ин полкаи боло ҷинсҳояш, ласинаҳо, жемперҳояш дар ин дуюм полка бошад. Сару либоси детсад мепӯшидагиашро алоҳида кардам, ки ҳамин муддати 7 моҳ 8 моҳ детсад намерафт. Ҳама либосҳояш аралаш шудагӣ буд. Аслан ман либоси детсадро алоҳида мекунам барои хона алоҳида. имрӯз ҳамаи либосҳояшро бо пятновый водители Faberlic тоза карда шуштам. Масалан дар ана ҳамин свитераш ҳозир нишон метиҳам ба шумо. Ана ҳамин свитераш доғ дошт. Ана инҷо бинед доғи калон буд. Асосан ҳамин доғи калонаш основнояш рафт, лекин доғчаҳои майда монд. Ана ҳамин хел тоза кардам. доғи варенье буд ба фикрам ё ки шоколад буд. Хулоса ҳаминро ҳамашро тоза кардам. Ана ҳамин кофтаҳои сафедашам ҳамаш доғ дошт. Ҳамашро тоза кардам. ҳақиқатан ин реклама не, ана ҳамин кислородный отбеливатели Faberlic бароям писанд аст. ана ҳамин хел куртаи сафедаш ҳам доғ дошт, тоза кардам. дар ин полка бошад либоси хона мепӯшидагиаш, дар ин корзинка бошад носки, нижни бельё, колготкиҳояш. ана ҳамин хел хоҳарони азиз, мотиватсия барои шумо аз модари 8 фарзанд. پیش چشمت کودکم من تا هنوز مادری جان علیم گل پیش چشمت کودکم من مادری جان علیم زندگی افسانه بوده است مادرها افسانه هم Что за подарок? زندگی Здравствуй. افسانه بوده است Здравствуй. مادرها افسانه هم тамошобинон, аз почта баромадам. Рӯмол заказ кардагӣ будам, омадааст заказам. ҳозир ба хона меравем, абзор мекунам. дуи баҳор омада истодааст, ҳама ҷо обшудагӣ, барф тоза карда истодаам. ҳозир нишон медиҳам чизи аз Валберис гирифтагиамро. аз анаи хел духи гирифтам, Антонио Бандерас парфюм. баъдан аз ин кукурузный мука гирифтам, блинный мука гирифтам ва аз анаи хел яичный меланж гирифтам. ин хар бо забони оддӣ гӯем тухми хушккардагӣ. Анаи хел яичный меланж барои выпечка истифода мебарам инро.
ним килоашро 250 рубл гирифтам. Ва баъдан аз анаин чойнаке ки стеклянный чойнаки мо шикастагӣ буд, тобистон гирифтагӣ будам, ба хотиратон бошад агар. Баъдан аз анаин гирифтам. Пештара гирифтагиам майдатар буд, 1 литр буд, аин бошад 1800 қариб 2 литр. Ман инро якбор мешӯям бо моишӣ ва баъд чойро дам карда проба мекунам. Ба фикрам бояд накафатам, ин шишааш специальный барои чойи гарм, барои жаропрочный мегӯянд, барои гармӣ, тоқатовар барои гармӣ. Ана ҳамин хел хоҳарони азиз, ба ман беҳад писанд омад ҳамин стеклянный чойнико. Кришка дорад. Пештара чойнике ки гирифта будам, анамин кришкаш, анаминҷаш кафидагӣ буд. Аин бошад, кришкаш кафидагӣ не нағз. Ва баъдан рӯймол заказ кардагӣ будам. Рӯймолҳо омаданд барои модарам ба 8 март. Рӯймол заказ кардагӣ будам. Инро ман аз канали лавозимоти рӯзгор Шаҳноза ном духтар, аз ҳамон канал заказ кардам. тамошобино. Ана ин хел специальный пушташ маҳкам кардагӣ барои пӯшидан. Хулоса барои куртаҳои анами хел сиёҳу сафед гарошикдор мешавад инро пӯшидан. Ана ин дуюмаш дар дарунаш буд хабарша баста шуда. Ана тамошобино, даруниша бинед, ин сюрприз барои ман кардааст Шаҳноза. Хато кардагӣ бошад, ҳозир занг зада мепурсам. Тамошобино азиз, аз ана ҳамин Шаҳноза лавозимоти рӯзгор номи каналашон 300 рубли ҳамин рӯймолҳоро заказ кардам. Шумо низ метавонед заказ кунед. Доставкашон бениҳоят тез, беҳад духтари ответственный аст, ин зуд ҷавоб аст. Тамошобино, ман ба Шаҳноза занг задам, гуфтанд ки инро барои ман хато накардианд, специально барои ман равон кардианд. Ҳазор раҳмат ба Шаҳноза. Ман миннатдории худамро ҳозир занг задам, ҳамашро баён кардам. ташаккури зиёд якбори дигар. дӯстони азиз, онҳое ки ба канали мо нав обуна шуданд, хоҳиш карданд ки дар бораи фарзандонам маълумот диҳам. Ман 8 фарзанд дорам, 4 тааш приёмнӣ ҳастанд, 4 писар ва 4 духтар. фарзандони приёмни ман аз як оила буданд, яъне байни якдигар додару хоҳар ҳастанд. Аз соли 2016 дар оилаи мо зиндагӣ мекунанд. Калонияш Настинка 6 сола буд, Маша 5 сола, Лиза 4 сола ва Алёня 3 сола буд. ҳоло бошад Настя дар синфи 5 мехонад, Маша дар синфи 4, Лиза дар синфи 2 ва Алёня бошад дар синфи 1 мехонад. 6 сол боз инҷониб ҳамроҳи мо зиндагӣ мекунанд. Агар аз падару модарашон пурсиданӣ бошед, падару модарашон аз вазифаи падару модарӣ озод шудагӣ ҳастанд, яъне бо забони русӣ лишение родительских прав. ҳоло бошад ман ба тарбияи инҳо машғул ҳастам, яъне модари приёмнӣ барояшон. То синни 18 солагиашон дар оилаи мо зиндагӣ мекунанд. ҳамин буд маълумот дар бораи фарзандони ман. Агар боз савол бошад, метавонед дар комментария нависед, ҳатман ҷавоб медиҳам. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. То наворҳои оянда ҳамеша дар паноҳи худованд бошед. سنیدم هم دلم فرزند من دل بند من